Да. Мы уже верим этому. Вначале так чуть-чуть, чуть-чуть не верили вначале, но сейчас верим. 12 000, да мегири, да намегири. 12 тысяч делаем, да. 12 тысяч или 1200? Может, он путает? Нет, 12 тысяч. 1200. 1200, 1200 метр, Пускай да? будет 12 тысяч. 12 000. А, Что он говорит? 12. Все, он на своем стоит. 12,5 ҳазор маротиба аҷмани қувваи дасти худро беист месанҷад дар муддати 6 соати 20 минут, гоҳи 25 минут то 30 минута. Ми 12,5 ҳазора. Оли, Ҳабиб чӣ ваъда кардаги тура? Аввала карда, ки ҳами кортана партоб карданги ман дастгирӣ мекардам. Ҳамуҷа вохӯрӣ доштем, ки нашид, вохӯрӣ нашид. Баъд ҳамуҷа коркунои орган ҳамуҷа берунда будан, гуфтанд, ки шумо чӣ кор даита оворау саргардон? Мо гуфтем, ки бояд ки ҳами Ҳабиб, ҳами рекордсмента бояд ки бина. На куҷо будӣ? Ташкента. Баъд гуфт, ки ҳозир мебирояд. Хай, ба мо ҳамуҷа истодем, ки биромад. Рафтем, ай пешу пеш вай рафту, мо ай оқибат рафтем, ки як ҷо истодам. Хай, ба ваё дур омадана телехое, ки дар даҳани даран, гуфтанд, ки ака мо дар гап мешавад, шумо бояд ки надроед. Баъд ҳамҷо телехо гуфтанд, ки шумо метавонед биред дар пеши гостиницаи Ояти Редженс, ҳамуҷа ждать мекунӣ, ҳамуҷа чӣ мекунӣ, ҳами Ҳабиб худаш ба ҳамуҷара мебиёд. Ба мо рафтем ҳамуҷа, соат вай 12 ҳам гузашт, шаб ҳамуҷа ждать карда шиштем. Баъд телехеш омадам, телехош омадан, Муҳаммад Ҷабраил якта омад. Хай, вая дидем, ӯ ҳама ба ҳамун дар омадану ба фикрам, ки ӯ Ҳабиб чор мини ход қатиди, вай ҳеч кас дар омаданшам намебина, як чӣ намекунад. Баъд дидем ҳамун Мухаммеда, гуфт, ки ҳозир ман мерам, бо як мепурсиму чӣ будани гапа, бо ба пешам рафт. Ҳабиба пурсид, ки гуфт, бигире биёред. Телехеш Магомед Ҷабраил мархама то қабур отам ёро набуд. Ман пеш ҳамо рафтум ва ӯ гуфтам, ки ҳами сата аҷмаем зан. Ман задам, 50 та задам, гуфтам, ки баса. Ман Бо ту задӣ? Ман задан гирифтам, 100 та задам ва гуфтам, баса. Ман хестам ва омадам, гуфтам, ки 2200 та мезанӣ. Ман гуфтам, не, ман 12 000. Ҳама гуфта, шояд хато карда ки. Ман гуфтам, не, 12 000 мезанам. Машалла, машалла. 95, 96, 97, Аир, как думаешь? 98, 99, Сколько? 100, 100. Стоп, все, хватит, все, все, все. Ай-яй-яй-яй-яй. Иди сюда. Похлопали, похлопали. Ай-яй-яй. Вау. Чӣ кардана, баъди ним соат гирифта ба пеши моро оварданаш, ба пеши моро овардан. Камтар мо дар мо берун бо қатӣ ва ё бачаҳо суҳбат кардему, гуфтанд, агар иҷоза диҳед, ҳами Имомҳусайн ҳамеша меҳмони олиқадри мо шавад. Бо Имомҳусайна гирифтан рафтам, рафтам. Хай, ба ҳамон қатӣ чун ҳамонҷа истироҳат кард, пага соатҳои 10 да баъд овард. Чанд метр баландия мекард? Дараш бой дошт, Умар Нурмагомедов, як 10-12 пар бой буд. Ай ҳар куҷо Шаш нафар ҳамон бачаҳои Доғистон буданд. Баъди баъд дидан, ки хай, мо камтар ита чӣ шидагӣ, хай, гуфтам, майли, қати шумо беста. Вақт чун рафтан, чӣ кардан ва бояд гузаронем. Бега соатҳои 8 дар омадем, соатҳои 12:30 шаб бой тиёр шид. Хай, ҳама бо ба ҷои худ. Оли Ҳабиб чӣ ваъда кардагиай тура? Аввала кардага, ки ҳами корта напартоб карданги, ман дастгирӣ мекунам. Даъват кард хонашу? Дамо Ташкент вақте ки мо рафта будем, ҳамо дои бои додараш Умар Нурмагомедов буд, анҷо баъди бой день рождения ш буд, ҳам бо тӯи додараш будан, ман гуфта, ки биё. Хона биё гуфта? Хай, дигари шароитҳо не, положение ҳои ҳозира замон, охи вирус, коронавирус ташиши, дигар раҳ рӯ ҳама маҳкам шид, ҳеч ка ба ҳеҷ ҷо рафта натунист. Агар ин ҳаме омадагие, ки нами Ҳабиб бои нами охиронаш бояд, ки мо ира дар ҳамон ҷо во мехӯрдем, ки нашид охирами. Раҳо маҳкам. Раҳо ҳама маҳкам, намешад. Шумо ҳозир Ҳабиб кардӣ, масалан, ягон хел телефонӣ иртибот доред, ягон хел зангу хел чизо ҳаст ҳол ягон? Қати ҳамо телехиш ҳаст. Ҳамо ягон вақте ки ҳамо имои ҳамо бирон, мо ягон чи қати ҳамо сообщение ҳам падар гузаштан дар ҳамдардимона, айнами чемпион мо чӣ кардем ва ё қабул кардам. Инами туҳфаҳоро ҳама ина ба дасти худаш ҳамо Ҳабиб подпись кардагӣ додагӣ. Ина бо и ҳадияи ҳамо чемпион Ҳабиб, ҳадияе ки ба чемпион до ҳадия. Бо як шапка дигам, шапка. Шапкае ки подпись кардагӣ дар сари Имомҳусайн рекордсменда мондагӣ, ина ҳамин ба дасти худ додагӣ. Мақсади мо ҳамине, ки ҳамин шогирд оянда бо мардуми ҳамин давлат шавад. Мавзӯи мо ҳамине. Фақат кӯшиш мекунем, як кора, як чиз ёрдам кунем, дастгирӣ кунем. Ина зал шид ки. Мо дар болои нами хонаҳо як зали рост кардагим, ки 20 30 сантиметр ба 7 30 сантиметр, 150 квадрата. Ин ҳам чердакшам задем, ози тинакаш мондагӣ, ҳамн тинакаш иншоалло мезанем, тамом. Хорошо, садись, садись. Хорошо, это говорю, камень. Вот шею сделай вот так. Шею сделай. Шею напряги вот так. Инҷа тапин дига. Так сделал. Идет, конечно, уже 3 минуты с половиной. Зуба! Зуба где Зуба? Зуба! Зуба, иди, отвечай, ты 100 раз сейчас не сделаешь. 100 раз отжимания ты не сделаешь. Я? Сейчас я Чемпион. Молодец, Чемпион. молодец. Чемпион.